салому алейкум дӯстони азиз, умедворам сиҳати саломат ҳастем. бародаро, мо интернет-магазини худмона кушода кардем. Интернет-магазини мо ҳамаи намуд аппарат, ҳамаи намуд асбоба ёфта метавонед. хубиш дар чия ки доставкаи бесплатна ва бо нархи арзон. силкаи телеграм дар комментария закрепит кардаги медонем, харидорӣ мекунем ва бо нархи арзон доставкаи бесплатна равонтон мекунем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехарӣ. дастгирӣ кунед дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. шербачаҳо бахилӣ накунед, якдонаи лайка бизанед. анаки хонаҳои фурӯшӣ сар шид. якумин хонаи фурӯшӣ мо дар навори имрӯза қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи Зайнабободиш мегӯянд, кӯчаи Дарёобод. 1 сотик заминаи дидар хона, кухни, ванна, туалет дорад. оби светам ҳастае бародаро, ҳамаш қоидаҳои барои зиндагӣ кардан тайёрад. дидеса ина душиш чӣ хел ҳастае бародаро. срожна фурӯхтан дар курай баи аппарат сум дар курай срочна 150 000 сомонӣ. илтимос харидорҳои аниқ замзин аппарат илтимос ки нороҳат накунед. срочна фурӯхтан дар курай дидесаина дуруни хонара кушоди хушрӯай. дидар хона 1 сотик замин. дар 1 сотик замин мақсад дидар хона кадаги кухни, ванна, туалет ҳамаш қоидави кадаги. нархиш 150 000 сомонӣ бародаро. номерҳои ватсапаш, номерҳои дастиш мондагиай. марҳамат дӯстон, аз замин маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. илтимос бародаро, харидориҳо аниқ замин апашкара ғам натиҳед. из як муддаре срочна гуфтагие ки мақсад фурӯхтан дар кора. нархиш 150 000 сомонӣ. арзон намешавад, нархи охиришай. илтимос марҳамат замин маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. мегӯем дӯстони азиз, ба дуюмин хонаи фурӯшӣ мо дар навори имрӯза қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Қайнама мегӯянд. 3 дар хона, 6 сотик замин, калидор, бания дорад. банияи даруна ва ремонт кардагӣ нестай. ҳуҷҷат надорад, хонаро ҳуҷҷатош кардагӣ нестай, таъмир кардагӣ нестай. мактабам дар наздаш ҳаст. ин хонаро дӯстони азиз срочна фурӯхтан дар кора. нархша 90 000 сомонӣ мега, боз муомилаят дорад. ина дидесен бародаро, заминаш чӣ хел калони хушрӯай. нархиш 90 000 сомонӣ. 3 дар хона, 6 сотик замин, ноҳияи Данғара қарор дорад, деҳаи Қайнама. калидор, бания дорад бародаро. марҳамат, касоне ки харидори аниқ бошад, номерҳои ватсапаш мондагиай. аз 90 000 сомонӣ муомила ҳам дорад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон хоҳиш лайкҳоро бизанед ва подписия кунед. дар комментария лубое чӣ бинависед, ами наворҳои мо ба шуморо маъқул ҳаста ё ин ки не, фикрҳоятон дар комментария нависед. бо иншоалло ки хуб мешавад. нашоди овоз, нашоди мақсад гап занем чӣ хел ҳаст нест, нашоди маълумот ча пра метиҳем ё ки наметиҳем ами хонаҳоро, мақсад бинависед дар комментария. фикрҳои шумо ба мо хеле зарур дӯстон. марҳамат, хонаи арзон 3 дар хона муроҷиат кунед.
дӯстон азиз мегузарем ба чорумин эълони мо дар навори имрӯза. Хонаи фурӯши мо ду дар хона мебошад. Дӯстон 6 сотик замин, боғиш 50 сотик заминай. Дар боғ дарахти себастаи хурмо, гелос, тут ва ғайраҳо дар ҳамин мақсад ки шинондагӣ ҳастанд. Гелосаш мақсад шои пешанбардро дарахтҳое ки мева медиҳанд ҳам хелеянд. дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин дашти ҷум деҳаи Хоҷидараш мегӯянд. Деҳаи Хоҷидара нархша срошна фурӯхтан дар кор, нархи охирша 80 000 сомониш мегӯяд. дӯстон гӯш кунед, ана ошхона ҳам дорад. мақсад ки дидесин дар сурат муайян нестай хонашон. занг бизанед, маълумоти анитарашон аз худашон дастрас кунед. ду дар хона 6 сотик замин 80 000 сомонӣ. марҳамат дӯстон азиз, маълумоти хонаро аз худашон дастрас кунед. эълон ба хурду калон ба ҳарфи а ва б калон. касоне ки дӯстони азиз барои реклама кардан чизе ки доред, хона, замин, квартира, мошин ё ин ки трактор, ягон компания, марҳамат дар ватсап равон кунед. иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. дастгирӣ кунед дӯстони азиз, равон кунед. иншоалло ки мо як рекламачаш мекунем. дар видеои оянда ҳатман занг мезанем, мегӯ ки ака насим деҷе раҳмати калон ма мошина ё ки хонама фурӯхтам. тамошо кунед шербачаҳо, да тамошои буфароғат. ба ҳаматона лайкора бизанед. ва дӯстон азиз, бисёр подписчикҳо меҳосанд ки акаи Насимтиҷа илтимос ягон замини фурӯшӣ аз шаҳри Ваҳдат бигӣ. як то ёфтем бо нархи арзоне бардоро. дар шаҳри Ваҳдат замини фурӯшӣ 6 сотик замин, гирдаш маҳкам, дар ҷои ҳамвори беҳтарин аст. ҳамсояи хуб дорад, оби нӯшокиам ҳастай. свет дора. пайваст кардан дар курай то маркази шаҳри Ваҳдат 10 дақиқа роҳ. ба мошин алишам мешавад. нависен, нархаш 85 000 сомонӣ. дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. боз аз 85 000 сомонӣ дӯстони азиз муомила ҳам дорад. марҳамат занг бизанед, маълумоти анитари заминро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, шашумин эълони мо дар навори имрӯза. ана касоне ки мақсад оилашон бисёри одам ҳастанд, 6 дар хона барои 2-3 оилара беҳтарин ҷой бардорад. то охир тамошо кунед, иншоалло ки беҳтарин ҷой аст. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. подписчикои Истаравшанӣ гӯш кунед шербачаҳо. бисёр нависанда буданд ки мақсад аз Истаравшана ба навор бигиред. қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, деҳаи Лакат, 5 сотик замина, 6 дар хона, 2 меҳмонхона, 2 спални комната, 2 душевая комната, кухни дорад. барои 2 оила беҳтарин ҷой мебошад. ремонти нав дар ҳамаи хонаҳо. ҳавзи оби нӯшокӣ дорад. бассейн дорад. камтар арзон мешавад. нархи 380 000 сомонӣ. ина шербача бо нагӯ ки мақсад хонаи арзон наёвона. 6 дар хонаи 5 сотик замин. номерҳои дастиш мондагиаш занг мезанед, маълумоти анитари хонаро аз худашон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба ҳафтумин хонаи фурӯши мо дар навори имрӯза. подписчикое ки аз ноҳияи Дӯстӣ ҳастанд, аз Ҷиликӯл ё ки Савхоз Москва, ҳатман дар комментари нависед. ман аз ҳамонҷо ҳастам. ба хотири ана подписчикое ки аз ҳамонҷо ҳастанд, ман якта аз ноҳияи Дӯстӣ ба навор гирифтем. 3 дар хона 8 сотик замина бардоро. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Дӯстӣ, деҳаи Ваҳдатӣ, ҳазрати Қарабориёш мегӯянд. 8 сотик замин, 3 дар хона ва 1 калидор. гирди хона полни маҳкамай. деҳаи Ваҳдат, нархаш 100 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, хона шкатур кардагиай, дар теза часпондагиай, ҳамаш қоидавӣ. медуре зиндагӣ мекунӣ, як сафедиш мекунӣ, бардоро тамом. фақат дар комментар бинависед ки шумо аз куҷои Тоҷикистон ҳастем, бо хубтар беҳтар мешавад. нархаш 100 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад бардоро. марҳамат занг бизанед, маълумоти анитари хонаро аз худашон дастрас кунед ва аз номи канали мо ҳатман салом расонед. шербачаҳо бахилӣ накунед, ҳамон лайкҳои бепула бизанед. тамошо мекунед, чӣ ба бародору лайкҳоро намезанед. 10-15 ҳазор просмотр мегиранд, не ки лайкҳо бениҳоят каманд. шербачаҳо лайкҳоро бизанед ба хотири меҳнатҳои мо. замини фурӯшӣ нархи 45 000 сомонӣ, 7 сотик замин, қарор дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Гумблокш мегӯянд дӯстон, қишлоқи Арча.
марҳамат бардоро замини фурӯшӣ ҳаста барои 3 дар хонаро бетонаш рехтагия фундаменташ нархиш 45000 сомонӣ 933 90 31 90 займ зен бардоро маълумоти анитаи заминро аз худашон дастрас кунед. Срочно дӯстони азиз марҳамат 45000 сомонӣ муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз мегӯфтам ман нӯҳумин хонаи фурӯшимо дар навори имрӯза хонаи фурӯшимо қарор дорад дар ноҳияи Данғара деҳаи Чаманорош меган 4 дар хонаи 8 сотик замин хонаро бардора ҳама ҷош дар ҳолати беҳтаринай заминшам кушоди хушрӯай ана хулоса бо хишти лои бардоштагиай нархиш 100,000 сомониш мега боз муомилат дорад 4 дар хона хонаҳои калон дар ноҳияи Данғара деҳаи Чаманоро марҳамат дӯстони азиз займза маълумоти аниқтари хонаро аз худашон метавонед дастрас кунед. ва дӯстони азиз даҳумин хонаи фурӯшимо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод деҳаи Доваш меган 3 дар хона ҳаммом падвал заминаш 4 сотик замин мебошад документош нашои документош 100% срочно хонаро фурӯхтан дар корай 175000 сомониш мега боз муомила дорад вариантҳои алишира дӯстон ҳаста ё ки ба хона ё ин ки ба мошин марҳамат аз 175000 сомонӣ арзон мешавад 3 дар хона 4 сотик замин аз номи канали мо ҳатман дӯстон салом расонед ва видеоҳои моро дӯстон баҳогузорӣ кунед лайкҳоро бизанед ва подписатсия кунед иншоалло ки агар аз ин навори ки хонаи арзон ки наёфтӣ дафъаи дигар хонаи арзон мешавад ба нависед дар комментария ки аз куҷо мо пешкаш кунем иншоалло ки кофта ёфта барашон пешкаш мекунем хонаи фурӯши мо дӯстони азиз дар деҳаи боғи дилкушо ноҳияи муъминобод деҳаи боғи дилкушо дараи дуоб ҷамоати чилдухтарон муъминобод хона аз 20 сотик иборат буда дар хона замини ҳосилхез боду ҳавои тоза зиёда аз 70 дарахти мевадиҳанда ҳастай ҳамавақт шамоли форам шаб хелу салқин барои зист ё истироҳат ҷои беҳтарин аст обу барқ бепроблема оби чашма дорад документҳои хона 100% дуруст ҳастанд ду комната 20 сотик замин дар ноҳияи муъминобод деҳаи боғи дилкушо ҷамоати чилдухтарон нархи хона 99000 сомонӣ марҳамат дӯстони азиз боз аз 99000 сомонӣ муомила дорад маълумоти аниқтари хонаро аз худашон метавонед дастрас кунед шербачаҳо ҳамон комментар дар ихтиёри хитон аст чизе ки бинависен любой чи бинависен мо розӣ ҳастем шерҳунар ку бинависен ки лайкҳоро шумо ба чӣ қати задем ба лапотка задем ё ки ба перчаткаи дастон задем мақсад аҷоибот мешавад бародаро ягон чизи приколни бинависем мо дар видеои оянда ҳамон комментари шуморо мехонем дар охири видео то охир тамошо кунед якто аз тарафи подписчиҳо квартираи арзон бо иҷора овардаган аренда равон кардаган дар шаҳри Душанбе қарор дорад дар шаҳри Душанбе садбарг ба тамоми шароитош ҳама чиз дорад хона бардоро дар хона ҳай 65 метр квадратияй дӯстони азиз дом мега 16 этажа ҳай ана и комнатае ки дидестен дар 6 этаж қарор дорад нархи як моҳаша 4500 сомонӣ мега бардоро де комната 65 метр квадрати астад номерҳои дастиш номерҳои ватсап монагиай дар этаж бардоро дар ами мақсад доми 16 этажа дета лифт дорад отопление дорад кондитсионер холодильник ҳамаш қоидавиай хулоса шароитош замонавӣ ҳамаш қоидавӣ беҳтарин ҳолатда хонаҳошам калони хушрӯанд дидесем бардоро ана ремонтош замонавӣ нарх ямоҳаша 4500 сомон мега касоне ки агар мақсад ба хонаи заминӣ ки шароитон нараса ина дар центри Душанбе шаҳри Душанбе дар Садбарг ба тамоми шароитош метавонед зиндагӣ кунед бардоро як моҳаш 4500 сомонӣ дӯстони азиз ина хай тамошо кунед дарун берун шаҳр ҳамаш 100% ягон проблема надорад дӯстони азиз дар ҳамин ҷо навори мо ба охир расид касоне ки лайкҳоро задагӣ набошанд лайкҳоро бизанед ку ҳамин навори мо ҳазорта лайк мегира ё ки не шер бачаҳо нигоҳ кунед аз ҳамин трезара ҳуй мекунед шаҳри Душанбера полни тамошо мекунед дигар чӣ гап мефарад шер бача
лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед. навори оянда чӣ хели хона мехоҳед ё ин ки замин, ҳатман дар комментар нависед. иншоалло ки мо пешкаштон мегардонем. дӯстон азиз, видеои мо ва охирати ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон. наворо то охир тамошо кунед. навори беҳтарина равон кардага аз тарафи подписчикҳо. ана хона ҳамаи шароитош қади беҳтарина 4500 сомонӣ. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. шербатҳо раҳмати калон барои дастгиритон. то охир видеоро қадимо дастгир кунед, лайкҳоро заден. касоне ки ягон чиз барои фурӯш дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира барои реклама кардан, марҳамат метавонед дар WhatsApp равон кунед. иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мегирем. дӯстон, то видеои оянда худо нигаҳбон. дар понаи аъло бошед. дастгири шумо пешравӣ мост.